заводи гипсокартоне ки дар ноҳияи он сохта мешавад, дар як шабона 10,000 дона истеҳсол мекунад. аз ин 10,000 донаш 7,000 донаш барои Тоҷикистон басанда аст ва 3,000 донаиро мо ба ҷумҳури Афғонистон роӣ карданем ки барои мо бозори ӯро намояндаомонро роӣ кардем. чиёмон ҳам ҳастад, дӯгоромон ҳам ҳаст ҳақиқатишон ва тайёранд ки аз мо харидорӣ намоянд. ҳамаш ин маҳсулотҳое ҳастанд ки аз хориҷи кишвар меомаданд. ҳам гипсокартон, ҳам 5 намуде ки заводе ки бо шпаклёвкаҳои дарунию берунии ҳамира истеҳсол мекунад, из хориҷа меомад. ва дар вақти ба истеҳсол шурӯъ намудани мо пурра ба маҳсулоти ватанӣ таъмин мешавем. дар давраи аввалаш ба фикрам коғазу картона мумкин аст берун биёред, аммо кӯшиш кардан дар кор ки ин масъала ҳам ҳал ёбанд дар дохили кишвар. мо марҳилаи дуюмаш ба истеҳсоли коғаз ҳам ҳастад ки марҳилаи дуюмашро истеҳсол карданда аз он намуди маҳсулот ҳам аз ҷумҳури Тоҷикистон истеҳсол мешавад. ҳаҷми умумии маблағе ки сарф мешавад дар ҳамин корхона чӣ қадар пешбинӣ шудааст? 20 миллион доллари амрикоиро дар бар мегирад ки аз ин мода 4,5 миллионро ҳозир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва маҷлиси олӣ 4,5 миллионашо ба мо кӯмак карданд. ҳамчун саҳми худшо ба ҳукумат ба мо гузошт ки ёрдам ба мо хеле ёрдами баланд аст. боқӣ монда маблағаш аз кадом ҳисоб? боқӣ мондааш аз инвеститсияи хориҷӣ. дар назар аст ки бо сохта ба истифода додани ҳамин корхона чӣ қадар чанд нафар ба кор таъмин мешавад шаҳрвандои Тоҷикистон? дар марҳилаи аввал 200 нафар ва дар марҳилаи дуюм 150, ҷамъоҷам 350 нафар халқи аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба кор қабул карда мешавад. аз ҷониби вай хитой чӣ? аз ҷониби хитой 20%. 80% аз ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва 20% аз ҷумҳурии Хитой мешавад. ҳамион ҳам бошад мутахассисон меянд. ва дар вақте ки тоҷикон мутахассис шуданд, мо ворид ҷавоб метем, барое ки ба мо ва саҳоме ки қати мо ҳамкорӣ доранд ба он аз Тоҷикистон бошад хубтар.